Я чиз дигар мошенникое ки оқи падарое ки мошенник не оқи падарое ки истифода мебарен ай ҳамин моменто нигоҳ кинед. Фарҳоди Нуруллои бачаак соли таваллудаш 2008 тӯли 3-4 рӯз мешавад ки дар Москва беном нишон шудага. Модараш занг зад, ман модараша гуфтам ки холаҷон як-ду рӯз ковша шояд дар ягон отделения ягон ҷода хай бисёр модараш гирьяву нола кард, илтимос кард, ба ҳамон хотир гирифтам парфтум амисрота. Ҳозир баъзеҳотон мегӯянд ки 2 рӯз гум шуда, нав гум шуда, ту мегирӣ дар интернет мепартоиши аввал ай суснакове гаптон 100% ай. Не ки ман ҳамин сухани ҳамин модари ҳамина чӣ хел рад кунам? Модараш илтимос кард, зорову нола кард ки ҳамин бачама видео кинем партоем. И бача ҳамроҳи модараш дар Москва зиндагӣ мекард. Ина ирӯз 4-ум рӯза аллакай ки беному нишон шудагай. На занг, на телефоноша ҷавоб метаҳад, на ягон кас медонад ки ҷо рафтан шаву, дар ки ҷо будан шаву. Ягон маълумотерам надорад. Ҳамун ҷурҳоеш ки дар ҳамун ҷо дар гирди банош ҳама яваёра мепурсанд, ягон таш на дидием мегӯянд, на медонем ҷоша, на ҳичи. Хулоса ягон агар дар ки ҷо будани ҳамин бачака донен илтимос дар рақамҳои телефони модараш дар рӯи экран мемонам, дар ҳамин рақамҳои телефон занг занен, хабар расонен. Ба як чиз дигар мошенникое ки оқи падарое ки мошенник не оқи падарое ки истифода мебарен ай ҳамин моменто мақсад занг мезанен, фиреб мекунанд. ҳамин соҳибои одамои гумшударо бо занг мезананд, бачатон ҳаман адресаша медонем дар фалон фалон ҷо, ҳамин пул парто ҷоша мегуму ё ки бачатонро мегирам мебиёрам, ҳамин хеле пешакӣ пул мепурсен. охир падаро ҳамин шумо чӣ хел мемарда бошед? Ман ҳамин да ҳайронам. ҳамун бечора худаш хун хӯрдеса, хун гиристеса, бо ту дар болои ҳамун захми авай бо намак мечошӣ. мир ба ҳамун рӯзидахи ҳаром ҷавонмард шуда хебро кор. Ман медонам ино мақсад зуд бовар мекунанд. лекин ба ҳар ҳол эҳтиёт кунед, зуд бовар нашавен, дар фиреби ҳамин одамо нафтен. салому алейкум мардум. инҷа қуртобхонаи Исмоили Тоҷикай, дар қуртобхонаи Исмоил дар гардиши Маяковский. Иними дарахтакое ки дар ин инҷа дидесен, дар ин площадкаи мо мондагӣ, иними гулои ороишие ки дар ин инҷа ҳастай, ҳамиам ино фурӯшианд бародарои азиз. Кадометонда ки иним хеле намуди гуло лозим боша, иними дарахтои ороишӣ, ина палма лозим бошаву мақсад ина арчои, ин хеле арчои ороишӣ барои рӯи ҳавлиётону дачаотону гуфтуга полавои раҳу даҳанои дарвозаотон агар лозим боша, метонен ба ҳамин адреси мо омада харид кунен, ё ин ки дар рақамҳои ватсапи дар рӯи экран будагии мо занг занен, метонен харидорӣ кунен. айними дарахтакҳои зебо ба нархи бениҳоят арзон мефурӯшумшон. кадоме дар лозим боша ҳадаҳа кунен бародаро ки ана срочно пул дар кор шудагай бояд фурӯшум ҳамаша. нархи арзон қатъи иншаалло ҳамаша савдо да мемонем. ина индиски серена аллакай гул кардай, ба гул расидай, гул да дуромадай гужа. мақсад ина бода иҷа ини хеле жасбина чанд ҳамун дарахтакҳо. ина лаврови лист меган, лаврови лист. Güzel.